Каутиньо метавонад ба Барса баргардад. ПСЖ ба Интер халал мерасонад. Манчестер Юнайтед мехоҳад якчанд футболбози нав харад. Ин ва дигар хабарҳо дар видеои имрӯза. Ба ҳама салом дӯстон. Шумо қарор доред дар канали Фут бародарон ва чизе ки матбуотон менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти доимии видеои мо компания 1x мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама асосаш эътимоднокист. Агар футболро хуб фаҳмид, то ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot соҳиби 6500 рубл шавед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. طبق معلومات دیلی میل آرسنال کوششی در ترانسفر زمستانه خریداری حمایتگر منچستر سیتی جان استونز را داشت، اما سیتی راضی نشد. سرمربی آرسنال میکل آرتتا میخواست از حساب مناسبت خوب با شهریو این ترانسفر را عملی کند. به هر حال از پشت جراحت امیریک لاپورت سیتی در خط حمایتش مشکلی زیاد دارد و نیت فروختن استونز را نداشت. وقتی آخر نیم حمایتگر فرناندینو مجبور بود که در نقش حمایتگر مرکزی بازی کند. راستی قبلا چنین خبر داشت که استونز шардумаашро дароз накард ва акнун мехоҳад тобистон аз даста равад, зеро интизориёи маъмурияти дастаро қонеъ намекунад. Дар ин мавсим футболбози 25 соат дар 10 бозии премер лига ба майдон баромадаасту халос. қаблан ба мо хабар доданд ки сармураббии нави Барселона Кике Сетьен метавонад Филиппи Каутиньоро ба даста баргардонад. Маҷолаҳо ҳам мисли ҳама фикр мекунанд. Тибқи иттилои Кадена Сер, нимҳимоятгари Бавария ки шартномааш ба Барселона рост меояд, метавонад пеш аз муҳлат ба Камну баргардад. Сармураббии нави Барса Кике Сетьен мехоҳад дар даста Каутиньоро бубинад ва аз маъмурияти даста хоҳиш кард ки бозингарро баргардонанд. Каутиньо дар Бавария дар ҳама мусобиқаҳо дар 22 бозӣ иштирок карда 7 голу 5 партофти голӣ додааст. Ҳоло Барса аз сабаби ҷароҳати Луис Суарес дар ҷустуҷӯи ҳамлагар қарор дорад, аммо мавқеи ӯро метавонад Гризман пур кунад. маъмурияти Манчестер Юнайтед мехоҳад моҳи январ фаъолона ба трансфер машғул шаванд. Пеш аз ҳама девҳои сурх нияти харидории нимҳимоятгари Спортинг Бруно Фернандешро доштанд, аммо Daily Mail тасдиқ мекунад ки пас аз гузариши бозингари португалӣ бо нархи аз 60 то 80 миллион евро, Юнайтед ба гуфтушунид бо ҳамлагари Лил Бубакари Сумаре ва бозингари Динамои Загреб Дани Олмо оғоз хоҳад кард. Ана барои трансфери бозингари испанӣ бошад, Манчестер Юнайтед қариб 40 миллион евро харҷ мекунад. طبق معلومات زمیر پسژ آماده است که با اینتر برای خریدن بازیگر رقابت کند. پاریژیا میخواهند نیمه‌وقتگری تاتنهام اریکسن را بخرند. پسژ آماده است که 20 میلیون یورو پیشنهاد کند و نقشه دارد که با آگنت فوتبال باز برای مصلحت کردن شرطنامه ملاقات گذراند. خاطررسانی میکنم که نامزدی اساسی با اریکسن حالا هم اینتر باقی میماند که الکی با تاتنهام 10 میلیون یورو پیشنهاد کرد ولی آنها راضی نشدند. خود اریکسن آماده است که ماه январ از دست رود وگرنه تابستان آینده به پول به یگان دسته میگذارد. ҳамлагар Реал Эдин Азар гуфт ки тобистони гузашта аз истироҳат бо вазни зиёдатӣ омадааст, вале ин чизро нишон надод ва рӯйпӯш кард. бале, ин рост аст, дурӯғ намегӯям, аммо вақте ман дар истироҳатам, пас истироҳат мекунам. ҳангоми истироҳат 5 килограмм фарбеҳ шудам. ман одаме мебошам ки зуд вазн мегирам ва зуд онро аз даст медиҳам. дар Лил вақти 18 сола будам 72-73 килограмм вазн доштам. сипас машқ карда 75 килограмм шудам. дар рӯзҳои баъд 77 кило мешавам. тобистон вазни ман 80 кило шуд ва дар 10 рӯз вазнро партофтам, мегӯяд Азар. нимҳимоятгари дастаи каталонӣ Рикардо Пуч пас аз омадани тренери нав Кике Сетьен метавонад дар дастаи асосии Барселона мавқеашро мустаҳкам кунад. طبق маълумоти Mundo Deportivo ба бозингари 20 сола ки дар бозӣ бо Гранада ба майдон мебаранд боварии комил доранд. хотиррасон мекунем ки Пуч дастпарвари академияи Барса буда моҳи апрели соли гузашта дебют кардааст. дар ин мавсим бозингар дар дастаи дуюми Барса 17 бозӣ гузаронидааст. собиқ сармураббии дастаи Тоттенхэм тобистони соли оянда метавонад тренери Манчестер Юнайтед шавад. девҳои сурх аллакай чанд ҳафта пинҳонӣ бо ӯ мулоқот гузаронида истодаанд ва ӯ розӣ аст ки ба премер лигаи Англия баргардад. маҷаллаи Mundo Deportivo маълумот медиҳад ки аввалин хариди Почетино ин Неймар хоҳад буд ки барои ӯ даста 200 миллион евро харҷ мекунад. ба ғайр аз ин маъмурияти Манчестер Юнайтед мехоҳад дар даста ҳимоятгари Наполи Калиду Кулибалиро бубинад. аллакай тарафҳо розигии худро доданд ва нархи трансфер бошад 60 миллион евроро ташкил хоҳад кард. дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.